Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва дӯстон ба шумо тавсия медиҳем ки дар канали мо худди ҳозир обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар шавед. 70% тамошобинои мо дар канал обуна шудагӣ нестанд ва барои ҳамин дӯстон обуна шавед. Аз шумо ягон чиз намерава, аммо барои мо мотиватсия зиёд медиҳад ки ҳар рӯз боз ҳам наворҳои беҳтаринро пешкаши шумо кунем. Акнун боша наворро оғоз мекунем. Топови ҷангвари UFC дар вазни 61 кг Кори Сендхаген гуфт ки баъди ғалаба дар муҳориба бар зидди TJ Dillashaw бо ки вохӯрдан мехост. Биёин суханҳои Сендхагенро гӯш мекунем. Албатта ки варианти беҳтарин барои ма баъди ғалаба дар муҳориба бар зидди Dillashaw ин муҳорибаи унвонист. Аммо ма тайёрам ки бо Роб Фон вохӯрам. ӯ дар муҳорибаи охирони худ зидди Коди Гарбранд хуб менамоид ва ма ба ғалабаи ӯ хеле хурсандам. Роб баромади беҳтарин нишон дод. Ман медонам ки чӣ қадар душвор аст чунин баромад бар зидди чунин рақиб нишон додан. Барои ма ягон мушкиле нест ки баъди ғалаба зидди Dillashaw боз бо як рақиби сахти дигар вохӯрам. Агар ма Dillashawро шикаст диҳам ва боз Роб Фонро шикаст диҳам, пас номи ма боз ҳам гаронтар мешава. мебинем ки оиди и чиз UFC чӣ мегӯянд. Ҳозираш дабошам ма танҳо дар фикри муҳорибаи навбатии худ зидди TJ Dillashaw гуфтааст Сендхаген. хотиррасон мекунем ки TJ Dillashaw ва Кори Сендхаген аллакай рӯзи 24 июл дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night 191 во хоҳанд хӯрд. имрӯз президенти UFC Дана Вайт гуфт ки ситораи калони UFC Конор Макгрегор агар ки Дастин Порьеро шикаст диҳад, пас мо ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳем. гӯш кунед, Конор рақобат карданро дӯст медорад. ӯ тонаҳо пул дорад ва барои ӯ муҳориба гузарондан лозим нест. Аммо ӯ баромад карданро идома дода истодааст. ӯ ҷангвари ҳақиқист ва ин корро дӯст медорад. Ва бале, ӯ боз ба қуллаи баландӣ баромадан мехоҳад. агар ӯ ба қафас баромада якум рақами рейтингро шикаст диҳад, пас эҳтимоли калон аст ки ӯ муҳорибаи навбатии худро барои камарбанд мегузаронад. ва боз як чизи дигареро ки Конор хеле дӯст медорад ва шояд ки ҳатто аз қувваозмоӣ зиёдтар ин пул аст. вақте ки ӯ муҳориба мегузаронад, ӯ маблағи хеле зиёд ба даст меорад ва айни замон дар ин марҳилаи зиндагии ӯ ин ду чиз барои ӯ маънои хеле калон дорад, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки сеюм муҳорибаи Конор Макгрегор ва Дастин Порье аллакай шаби 11 июл дар турнири UFC 264 баргузор мегардад ва эҳтимоли хеле калон аст ки ғолиби ин муҳориба бо чемпиони вазни сабук Чарлз Оливера вохоҳад хӯрд. ва ҳамчунин дӯстон Конор Макгрегор пеш аз муҳорибааш бар зидди Дастин Порье ба номуси рақибаш даст зад. Макгрегор имрӯз дар саҳифаи твиттери худ бе ягон сухан, бе ягон эълон аксеро нашр кард ки дар он дида мешавад ки ҳамсари Дастин Порье дар Инстаграм ба Конор Макгрегор сообщенӣ равон кардааст. чӣ хеле ки дар боло гуфтем, Макгрегор нагуфт ки ӯ ин дархости фиристодаи ҳамсари Дастинро қабул кардааст ё не ва гуфтагӣ нест ки ҳамсари Порье ба ӯ чӣ навиштааст. ҳамчунин дӯстон оиди ин чиз ҳозираш дар худи Дастин ва ҳамсари ӯ ягон чиз гуфтагӣ нестанд. ва дӯстон боз бояд як чиз дигарро қайд кард ки Конор чунин феъл дорад ки метавонад ин корҳоро худаш созад, масалан бо тариқи фотошоп. ва шояд ки ҳозир савол пайдо шавад ки ӯ барои чӣ ин корро мекунад. шахсоне ки Конор Макгрегорро дер боз мешиносанд, онҳо медонанд ки Конор рақибони худро пеш аз муҳориба рӯҳан мешиканад ва баъд рақибони Конор ба муҳориба парешонҳол ва эҳсосотӣ мебароянд ва Макгрегор онҳоро ба осонӣ шикаст медиҳад. ана барои чӣ Конор ин корҳоро мекунад? ва акнун дӯстон савол ба шумо, ба фикри худи шумо, ин кори кардаи Конор дуруст аст ё не? оё дар чунин муноқишаҳо оилаи рақибро пайванд кардан дуруст аст ё не? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошед.